муҳтарам Исмоил Шарипов ба наздикӣ ҳамун эълони шуморо хонданд, ки дар сомонаи озодагон эълон шудааст ва ҳамин эълонро ба ҳамаи аъзоёни ҷамъияти тоҷикон пешниҳод карданд, ки биёед дар якҷоягӣ бародарамонро муҳтарам Имомиддин Холовро дастгирӣ карда самгузорӣ кунем, ки он кас шифо ёбанд. Ва хушбахтона аъзоёни ҷамъият ҳамашон самгузорӣ карданд ва муҳтарам Далер Назаровро ӯҳдадор карданд, ки ба Тоҷикистон сафар карда ин пули самкардагӣ самгузоштагиашонро ба дасти акои Имомиддин Насриддинов Холов ба муҳтарам Насриддин Холов ҳамин пулро супоранд. ва хушбахтона мана мо ҳам шахсан худамо ҳам муҳтарам Имомиддин Холовро дидем ва бисёр хурсанд шудем, ки ҳозир ба қадри имкон ҳам бошад беҳтар шуда истодаанд. Духтуро аз тарафи худ ҳаматарафа кӯшиш карда истодаанд, ки муҳтарам Имомиддин бародарамон шифо ёбанд. Мо на фақат ба Имомиддин ин пулро ҷамъ кардан, ба дигар Далирҷон, агар шумо дар ёд бошед, ба дигар ҳамон беморон, ки эълон карда буданд аз тарафи Азия Плюс, ба ҳамоҳон ҳам ин пуля ҷамъ карда оварданд. Кӯшиш мекунем, ки сари вақт ҳамин пулро спорем. Ба муҳтарам Холова Гулбаҳор ин пулро меспорем. Ин масалан ба худи Имомиддин Насриддинов бо сомонӣ бо қурби $1000 спордем, ба он кас ҳам ҳамин тавр мебошад, ба ин кас $1000 ва дигар кас, ва ин фаъолиятҳоро аъзоёни ҷамъиятамон ният доранд, ки идома диҳанд. Худи ҷамъияти тоҷикон, яъне Tajik Community in USA Incorporation, солҳои 2008 таъсис шудагӣ буд. Дар он вақте ки мо барои мақсади асосии ҷамъият барои чӣ мо ташкил кардем, барои оне ки он мушкилиҳои байни тоҷикон, ки дар Амрико пайдо мешавад, сари вақт ҳал кардан ба ва мусоидат кардан дар он, ки ба ҳамдигар доимо кӯмак расонем ба он тоҷиконе, ки муваққатан дар Амрико таъсис мебаранд, зиндагонӣ мекунанд. Ва вақте ки мо маҷлис гузарондагӣ будем, ки ин самгузорӣ ки мо мекунем, мо пеш аз ҳама ба худи он шаҳрвандон, ки муваққатан дар Америка мебошад, барои ҳалли ин мушкилиҳо, ин самгузорӣ саме ки ҷамъ мекунем, барои ҳамаон сарф мекунем. Лекин вақтҳо мебиёд, ки мо на фақат ба тоҷиконе, ки дар Америка мебошанд, балки ба худи тоҷикони шаҳрвандоне, ки дар худи Тоҷикистон воқеъ мебошанд, ба онҳо ҳам ин самгузорӣ кунем. Аъзоёни ҷамъияти мо зиёда аз 1500 тоҷикон иборат мебошанд. Ташаккури зиёд ба ҳамаи ҷамъияти тоҷикони Амрико, ки муроҷиати моро шуниданду ба кӯмак кардан барои мо, барои табобати бародарамо. Хуб мешид, ки ҳамин шахсҳои саховатманд зиёдтар мешиданд, мисол бо ҳамин чиёра дастгирӣ мекардем. Беморора, бародарое, ки мисол камбизоат ҳастанд.